Салом алейкум да ҳама подписчикои канали Абдуллотиҷи. Хубе созаи бародаронам. Чӣ бугум бародаро? Аэропорт Внуково омадем. Ростӣ барои нархи навора фаҳмидан имрӯз медонед рейси прямои душанбе мепара. Ай Внуково ки билетоша арзон харида будан. Ростӣ хай одамо ҷамъ шидагиян ҳама 100%. Аэропорт омадем, гуфтем сиёмка мекунем. Мепардоем ки одамои даки билет гирифта будан, одамое ки аймо гирифтан, худ ай авиакассаҳо гирифтан, худ ай дигар ҷо гирифтан. Аморам ай авиакассаҳо гирифтагем. Занг задан ки нашод Ош камтарак вазъият вазбинай. Таксиҳои Оша занг задем бародаро, полный отказ кардагиян. Таксиҳои Ош полный отказ кардагиян ки одамои мура ё ки ҳамон вобшум одамое ки билет харидагиян бигиран барам. Ман намедонам бародаро, ростӣ гап маълумот доруму намедонам ки ҳақ дорум надорум дар бораи гав занам. Барои ҳамин қатор мегӯм ки мақсад вазъият камтарак безудтарай. Барое ки чӣ таксие ки дар ҳамун Киргизия Ош буд уже полный отказ кардагиян. Обши маълумот дорум бародаронам, лекин наметонам бугум тона, барое ки ҳақ дорум надорум. Баъдан бародаронам аэропорт Внуково омадем. Ростӣ гап соат худаш 5 самолётое ки Ош мепара, уральский компания, баъдан самолёти SM то ҷое ки медонем уральский компания возврати надора. Иншаллоҳ ҳамин ҳози баъди ҳамин сиёмка бо мерам аэропорт Домодедово барои ҳамин уральский компания SM ки одамое ки билет харидагиян мешава ки возврат кунанд ё ки мешава ки билетошуна Узбекистон кунанд. Барои ки айҷа Узбекистон рафтестиян, Узбекистон через Узбекистонам рафтестиян. Хали бародаро вақтҳо қасам рости гап сиёмкакунӣ омадем, бои хали гап шид. Барои ҳам мегӯм бисёр одамо билет харидагиян, бисёр одамо билет гирифтагиян. Даже то моҳои июн да Киргизия Ош билет гирифтагиян. Мегӯм бирем анихш кунем. Баъд иҷа якум этаж да авиакассаҳои шинос мон аста ки мақсад билетҳои душанбе менависта. хела маълумот пурсидем. Душанбе моҳи июн да ҳаста 10-та, 20-та, 18-та самолёт ютер прямои ай Внуково. Ва баъдан через Ташкент ҳам одамо мераванд, через Узбекистон мега одамо рафтестиян ва нашод таксиш мега ки одамое ки рафтан 1,5-2 да ба такси гирифтан бурданашона 1,5 да. Самолёт ҳам мепарай Узбекистон ё ки прямои гиран хубтарай. Баъдан бо гуфтан ки мақсад як пашкаи дигаам самолёти Самон Айр да билет гирифтай 7 моҳа зиёд будай. ҳава як гардондиян мақсад ки Самон Айр да чӣ хел ки медонед то 7 моҳара мумкине ку нашод иш маълумот додан. хай ҳамин саволое ки шумо меодем ҳамаша савол додему. Ростӣ хали шид. Бурем ҳамуро аниқ кунем ки одамое ки билет харидагиян чикор кунанд ва через Ош рафтанда далши советон наметон бародаро. Тон бидурем бо ҳамин ютуб да видеоро тамошо кунед ки чӣ гап хабарай. хай рӯзаш иншаллоҳ медонед ки ҳар аэропорти Внуково ҳар рӯзаш ҳар ҳафта дар рейсҳои прямоиш мепаранд. Обши мерем аэропорти Домодедово барои ҳамон одамое ки билет хариданд. Баъд одамое ки меган рейсҳои прямои Самон Айр моҳи майш тамом шудагай, моҳи июнш да фурӯш буроя ҳатман хабардортон мекунем. ҳастай то охири моҳи якум да вобшин қиматтарай чартери то 31,000 мефурӯшанд ва то 12 ай 25,500 то 27,700. баъд ай 12 нархои билето уже арзонтарай. прямои душанбе чартерни душанбе ай Домодедово Самон Айр то охири моҳ 23,600 ва
амиқа гап хабар мерим далши аэропорти Домодедово ва амро аниқ мекунем. Ва бародаронам мехостам як чи дигара бирасонам тона ки як бародармон занг задагияй обшин барои одамое ки кор намекунанд ё ки бекоранд ё ки шабонам кор мекунанд типа подработка мебуранд обшин кор будай бародаронам 1900 рубл метро молодёжный разнорабочий. Номроша да комментария мемонум мақсад кадоми кор каданияй занг бизанам метавона ки ай саҳар кор буроя бо нашод дигаву дигаш занг мезани ай худаш мепурсе бародаронум. Иншалло рафтестем мо аэропорти Домодедово барои он шахсое ки билет харидагиян Ошу мехоҳанд ки возврат кунанд ё ки Узбекистон кунаша барои ҳамво мерем аниқ мекунем ва тошна мегемтуна. Бародаронам мо омадем аэропорти Домодедово ва шахсоне ки ай компания Урал компания билет харидагиян худаш анҷа ҳар як касе Урал компанияро пурсидем шахсое ки ай Урал харидагиян мега возврат мешаванд лекин штраф месупорем барои возврат кардан ки штрафш ай билета қимата мегирад. барои бародарон обшин кадоме гирифта боша мега возвратш стоит больше чем билета. баъдан бо самолети эстема пурсидем ки мега ки вақти хариданда агар возврат мехарида бошанд билета вақте ки билета мехаранд возврат мехарида бошанд тарак қиматтара агар возврат мехарида бошанд метавонанд ки возврат кунанд агар ки без возврат мехарида бошанд намешавад. ягон блокада ва самолети эстема наметавонанд ки Узбекистон кунанд барои ки самолети эстем худаш Узбекистон намепара. бо далши хай кадоме ки савол дошта бошанд номрора да комментария мемонам занг занед телефон кунед пурсед. обшин бигем Урал компания без возврат яй иш зависит ай харидагии худома. хуше даронум баъдан чӣ гуфтанем хай одамое ки охири моҳда ё ки моҳи июнда билетошона харидагиян тоқат кунанд иншалло ки то вақтора бо вазъият мумкина иншалло бо тенҷӣ мешава ва шахсое ки мақсад уже билетошона якм июнда харидагиян агар ай самолети эсем возвратни харидагӣ бошанд метавонанд ки сатҳои чанқае ки харида буданд ҳамун пулшона возврат кунанд. ва шахсое ки без возвратни харидагиян ва ё агар то вақтора тенҷӣ бошанд мераванд без возвратни харидагӣ бошанд бигем билетшон месӯза. уралский компаниям ҳисоби без возврат да штраф месупоранд ки мега штрафаш қиматтарай. обши амирӯзаш дар миқа гап хабари нав иншалло бо чӣ саволе мешава дар ватсапам нависе ҳатман ҷавобтон медиҳам.